салому дуруди бепоён ба якояки шумо ҳамдиёрони азизу арҷуманд. Як шикорчии паррандаеро ба дом афтонед ва парранда бошад муроҷиаткунанд ба шикорчӣ гуфт ки ту дар тӯли ҳаётат гӯшти зиёд хӯрдаӣ ва ҷонворони зиёдеро шикор кардаӣ, валекин ман хеле хурд ҳастам, аз ман ҳосиле нест. Ту ҳаргиз бо тавовул кардани ман сер намешавӣ. Беҳтар аст ки ту маро раҳо кунӣ ва ман ба ту 3 панд медиҳам. Панди аввалро ман дар рӯи дастони ту медиҳам, панди дуввумро дар боми хонат ва панди саввумро бошад дар шохи дарахт. Шикорчиам қабул кард ва парранда бошад панди аввалро гуфт. Сухани аввал ин аст ки ҳаргиз сухани маҳолро аз касе бовар накун. Мард бошад билофосила он паррандаро озод кард ва он парранда ба боми хона нишаст ва гуфт: ҳаргиз ғами гузаштаро махӯр ва барои он чизе ки аз даст додаӣ таассуф махӯр. Парранда бошад ба шохи дарахт нишаст ва гуфт: эй бузургвор, дар шиками ман гавҳаре аст ба андозаи 10 грамм. ту инсони хушҳолӣ набудаӣ, яъне ки насибат намудааст вагарна бо он сарват метавонисте ки тамоми умр бо фарзандонат хушу хуррам зиндагӣ кунӣ. Мард бошад хеле дар таассуф шуд, хеле пушаймон шуд ва аз он ки паррандаро раҳо кард хеле афсӯс мехӯрд. Парранда бошад ба ханда рӯй ба он мард кард ва гуфт: магар ман ба ту насиҳат накардам? Магар ту 2 панди аввали маро фаромӯш кардӣ? Магар ман ба ту нагуфтам ки ҳаргиз сухани маҳолро аз касе бовар макун? Магар ман ба ту нагуфтам ки ҳаргиз ғами гузаштаро махӯр ва барои он чизеро ки аз даст додаӣ таассуф махӯр? Мард бошад ба худ омад ва ба ӯ гуфт: эй паррандаи доно, пандҳои ту хеле боҳикмат аст. аз ту мехоҳам ки панди сеюмро бигӯӣ. Парранда бошад ба ӯ гуфт: магар ба пандҳои аввалаи ман, магар ба 2 панде ки ман ба ту аввалан гуфтам амал кардӣ? Панд гуфтан ба шахси нофаҳм, ба инсони нодон мисли дона кошидан ба замини шӯразор аст.